дар осорхонаи миллии Тоҷикистон тренинги байналмилалии омӯзишӣ зери унвони қоидаҳои илмии нигоҳубинии коллексияҳо ба кори худ оғоз намуд. Тренинг бо ташаббуси муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ дар якҷоягӣ бо маркази байналмилалии тадқиқотӣ оид ба ҳифз ва барқарорсозии мероси фарҳангӣ ва шарикии Институти миллии тадқиқотии мероси фарҳангии Ҷумҳурии Корея ва маъмурияти меросии фарҳангии Ҷумҳурии Корея бори нахуст дар миёни кишварҳои Осиёи Миёна аз 18 сентябр то 6 октябри соли 2023 баргузор мегардад. дар ифтитоҳи чорабинии омӯзиши байналмилалӣ роҳбарият ва кормандони осорхонаи миллӣ ва намояндагони кишварҳои Ҷопон, Дания, Малайзия, Сингапур, Филиппин, Ҳиндустон, Бруней, Бангладеш, Бразилия, Миср, Кения, Урдун, Покистон, Фаластин, Гвинеяи Нав, Таиланд, Узбекистон ва Сербия иштирок намуданд. Роҳбарияти осорхонаи миллӣ зимни суханронии худ иброз дошт, ки дар заминаи сиёсати фарҳангпарварона ва дастгириҳои мунтазами роҳбарияти олии кишвар соли 2021 Ҷумҳурии Тоҷикистон узви маркази байналмилалии тадқиқотӣ оид ба ҳифз ва барқарорсозии мероси фарҳангӣ гардид. Ин дастоварди беназири соҳаи осорхонашиносии мамлакат имкон медиҳад, ки мутахассисони ҷавони соҳаи осорхонашиносӣ аз ҷумлаи тармимгарон, таҳкимгарон, бостоншиносон, дизайнерон ва дигар бахшҳои ин соҳа дар курсҳои кӯтоҳмуддати байналмилалӣ иштирок намуда, донишу таҷрибаи тахассусии хешро мукаммал гардонанд. дар осорхонаи миллии Тоҷикистон коллексияи мусаввараҳо, коллексияи пайкар ва нимпайкараҳо, коллексияи осори чӯбӣ, коллексияи матоъҳо ва ғайраҳо ҳифз ва нигоҳдорӣ карда мешаванд, ки онҳо албатта барои худ талаботи махсусро талаб мекунанд. дар самти боз ҳам беҳтар хубтар намудани савияи дониши кормандони соҳаҳои мухталифи осорхонаи миллии Тоҷикистон як тренинги байналмилалӣ баргузор гардида истодааст, ки дар доираи ин тренинг имкон аст то мутахассисон савияи дониши худро барои ҳифзи дурусти мероси таърихӣ ва фарҳангӣ боз ҳам баланд бардошта бошанд. дар ин чорабинӣ ҷавонон ва мутахассисони касбугори гуногуни соҳаи осорхона аз 20 кишвари ҷаҳон иштирок намуда маълумотҳои вобаста ба ҳифзу нигоҳдошти мероси таърихиву фарҳангиро дар осорхонаҳои худ баҳри дигар иштирокчиён баён менамоянд. Тренинг тавассути лексияҳои сатҳи баланди интерактивӣ, машғулиятҳои амалӣ, аз ҷумла кори гурӯҳӣ ва возидҳои омӯзишӣ гузаронида шуда, иштироки кормандони бахшҳои гуногун ва фарҳангҳои мухталиф муҳити мусоиде фароҳам меорад, то муошират ва иштироки муассир таъмин гардад. Дар давоми тренинг бо истифода аз захираҳои мавҷуда ва ташаббусҳои дахлдор, алоқамандӣ миёни илм ва нигоҳубинии коллексияҳо дар заминаи маҳаллӣ омӯхта мешавад. дар чорабинӣ ширкаткунандагон дар мисоли муассисаҳои худ, сатҳу раванди омӯзиш, табодули таҷрибаҳои дахлдори кишварҳои худ, пешниҳоди лоиҳа оид ба беҳтар намудани нигоҳубини коллексияҳо ва устуворӣ дар муассисаҳои худро, ки тавассути истифодаи усулҳои илмӣ амалӣ мегарданд, баён менамоянд. тренинги мазкур саводнокии илмӣ, иқтидори иштирокчиён ва муассисаҳои онҳоро баланд бардошта, ба онҳо имкон медиҳад то падидаҳои марбут ба харобшавиро, ки ба коллексияи мероси онҳо таъсир мерасонанд, дарк ва устуворона идора намоянд. маврид ба зикр аст, ки дар доираи тренинги байналмилалӣ мутахассисони бо таҷриба аз кишварҳои Ҷопон, Дания, Малайзия ва Сербия ба иштирокчиён машғулият мегузаронанд. Исфандиёри Ҳамид Суҳроб Назарзода, шаҳри Душанбе, Ҷаҳоннамо.